ки тақрибан 1 сол пеш ҳукумати Федератсияи Русия ба Федератсияи Русияра испанд мегира мебара ва ман ягон таҳто пул талаб накардам ки ман аз ҳисоби шумо пул кор кунам. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Як информатсияи нав ба маълумоти шумо мерасонем, махсус барои муҳоҷирон тааллуқ дорад. Лайк монда бо диққат гӯш кунед. хоб нафарҳое ки мехоҳем фаҳмидан шуморо аз Россия запрет навез кардагӣ ҳастанд ё ки не, ё запрети шумо кушода ҳаста ё ки маҳкамай, номери WhatsApp мебироя бинависонен, ҳамин чиза тафтиш мекунанд. дархост аз шаҳрвандон барои худдорӣ аз истифодаи ҳазориспанд дар Федератсияи Русия. мақомоти корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон аз шаҳрвандон хоҳиш карданд ки аз истифодаи растании ҳазориспанд дар ҳудуди Федератсияи Русия ва интиқоли он ба ин кишвар худдорӣ намоянд. бояд гуфт ки аз моҳи феврали соли 2024 дар қаламрави Федератсияи Русия растании ҳазориспанд ба рӯйхати растаниҳои дорои маводи мухаддир дохил карда шудааст. яъне ки як гапи хабар дар интернет дар ҳамин мавзӯъ паҳн шидагӣ буд, вале бисёри нафарҳо ҳамин чиза ҷиддӣ қабул намекарданд ва имрӯз мақомоти ҷумҳурии Тоҷикистон барои шаҳрвандон гуфт ва хоҳиш кард ки аз бурдани ҳамин чиз ба Федератсияи Русия ё аз истифода бурдани ҳамин чиз дар Федератсияи Русия худдорӣ кунанд, ки тақрибан 1 сол пеш ҳукумати Федератсияи Русия ана ҳамин чиза ба рӯйхати маводи мухаддир ворид кардагӣ астад. бинобар ин гардиши ғайриқонунӣ ва истифодаи ин растанӣ бо мақсадҳои шахсӣ ва тиббӣ манъ карда шудааст. тибқи моддаи 231 кодекси ҷиноятии Федератсияи Русия ҷазо дар шакли ҷарима ё ҳабси маъмурӣ пешбинӣ шудааст. ҳамзамон нисбати шаҳрвандони хориҷӣ ихроҷ аз қаламрави ин давлат татбиқ карда мешавад. яъне ки ҳар нафаре ки аз ҷумҳурии Тоҷикистон мисол ё аз ягон ҷои дигар ба Федератсияи Русияра испанд мегира мебара ё ки дар Федератсияи Русия ҳамин чиза харидорӣ мекунаву истифода мебара, тибқи моддаи 231 кодекси ҷиноии Федератсияи Русия ба ҷавобгарӣ кашида мешавад. яъне ҳам ҷарима дора ва ҳам ҳабси маъмурӣ дора. бигем ки ҷаримаш тибқи уголовни кодекс мебошад, то 1 миллион рубл ҷарима карда мешавад, ҳабси маъмурӣ мақсад административни правонарушения мешавад. ба ҳамин хотир мақомот ба ҳама хотиррасон кард ки бо эҳтиёт бошен ва ҳамин чиза истифода набарен. ин буд як информатсияе ки барои тамоми шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон дар Русия тааллуқ дошт. комментарияҳои шуморо камтар мехонем ва ба саволҳо ҷавоб мегардонем. документ надошта бошен агар ва одамои боваринок кофта иста бошен ки границаи Қазоқистон бирен, номерошон мебирояд рӯи экранда, одамои беҳтарин ва бовариноканд. Исмат Шоҳ нависонда: ман моҳи декабр 5 моҳа пули патента то моҳи май супоридам. моҳи январ нархи патент қимат шуд. ман иловагӣ пул супорам ё ки не? Не, шумо иловагӣ пул супоридантон шарт ва зарур нестад. як нафар нависонда: салом, ватсапда ҷавоб надодестанд. интизор шавем бародар, ҷавобтон мегардонам. як нафари дигар нависонда: хидмон ҳамаша медонем, чӣ хел проверка кунем? та роҳи пулкоркунита ёфтаӣ. охи ман ами тамошо кардани та як дирам пул кор накардестам ва ҳамун одамое ки тафтиш мекунанд, мисол уво кор мекунанд ҳамин чиза ва ман ягон таҳто пул талаб накардам ки ман аз ҳисоби шумо пул кор кунам. як нафар нависонда: ассалому алайкум, агар фарзанд дар Русия бошад, падарашро метавонанд ҳабс кунанд барои ба хизмат нарафтанаш. яъне ки фарзанд аллакай болиғ ҳастай, 18 сола ҳастай, барои худаш ӯ фарзанд худаш ҷавобгар мебошад. яъне аз тани фарзанд ягон каси дигар наметавонад ки ба ҷавобгарӣ кашида шавад дар ҳолати ба балоғат расиданаш, мисол 18 сола шиданаш. ва агар ки падар имзо монда бошад аз ҷои фарзанд, ишам ба инобат бигирем ки баъдан падар уҳдадор мешавад. як нафари дигар нависонда: салом акай Сорбон, даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ кай сар мешавад? фармон аллакай ба имзо расидагиай, мумкин 10-15 рӯз пас сар шавад, бо дар ин бора видео мешавад. интизор бошем бародаро. як нафари дигар нависонда: салом акай Сорбон, дар Федератсияи Русия меган мобилизатсия сар мешавад, дар ҳамин бора чӣ фикр дорен? ягон хел мобилизатсия сар намешавад, ягон хел қарор шидагӣ нест ва супорӣ шидагӣ нест. ин суханҳо гапҳои мардумиянд ҳамашон. баҳодур нависонда: ассалому алайкум акай Сорбон,
کم افیرم کنین در کانال سوال جواب میکنین زور میشود کوشش میکنیم برادر همین قدر وقت میابیم که یگان ویدیو بنوار میگیریم و پیشکش شما میگردونیم یک نفر دیگر نویسنده سلام مکای سوربون حاضرم در اینستاگرامتون سوال جواب کرده سین یا اینکه نه برادر عزیز متاسفانه چخیلی که گفتیم همین کانالو دا وقت جدا میکنیم و کم و بیش ویدیو پیشکش میگردونیم یک نفر دیگر نویسنده سلام مکای سوربون من نام و فامیلیما ایواز کردگیم میتونم که Россия بونم ай сабабе ки паспортум срокаш буд шид заодно ному фамилиямам иваз кардам шумо яъне ному фамилиятонро барои буд шидани сроки паспорт иваз карда бошен ва мегирем паспорти нава бо ному фамилияи нав вориди Россия ки мешен тафтиш мекунанд ва огоҳ мешаванд ки шумо ному фамилия иваз кардагиен ҳамира сабаби иваз кардаантона точно ясна бифаҳмонед мақсад паспорти пештаратона метонед суратша нишон мутиҳед ки муҳлатш ба охир расидасай ё ки метонед дар ниёи пештаратона бигӯед ки пробиват кунанд проверка кунанд ки номи шумо дар асл тоза астай умуман ба сабаби запрет будан ё ба сабаби ягон ҷиноят доштан шумо ному фамилия иваз кардагӣ нестед ҳамин чизоро дуруст фаҳмонед мақсад ягон мушкилӣ намешавад барои шумо зиндаву сарбаланд бошем бародаро барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем خداوند همه ما و شما رو نگهبان باشد.